Салом апа. Шумо хубед инҷед? Монда набошед. Аҳа. Чанд ҷӯяк чобуқ кардед шумо, калан задед? 14 ҷӯяк. Ҳаво чӣ хел аст? Гарм нест? Гарм аст, мо то соати 11 кор мекунем, баъд аз он дам мегирем бо дигар. Шумо маълима ҳам ҳастед дар мактаб? Мо маълима ҳам ҳастем, рӯзаи шанбе бозор омада бо чобуқ мекунем. Аҳа. Ин духтари рӯймоли сурху куртаи сафед доштагӣ духтари шумо аст? Ин духтари ман аст. Чанд сол дорад? 15 сола аст. 15 сола аст. Аҳа. Дар мактаб мехонад, не? Мактаб синфи 7 тамом кардем, соли рӯзаи синфи 8. барои кӯдак ки дар ин гармӣ тоқатфарсо ва кори вазминам ҳаст мебинам, чӣ хел аст, душвор нест? чӣ қадар маош мегиред аз ин кори пахта? шумо барои ғӯзапоя кор мекунед, не? болопӯши хеле ғафсан пӯшидед дар ин гармо. Чӣ хел аст ин? Барои чӣ? барои ки сармо ба одам узда таъсирнок нашавад, фақат ҳама вақт мо деҳқон ба даруни замин мегардем, барои он ки як либос тез ба мо таъсирноки офтоб мерасад, барои ҳамон ки либос халқ аз таклифан ки кор накардани офтоб. ҳаво чанд градус аст? Чанд дараҷа аст? изи 50-52 градус гарм мешавад. шумо дар ин ҳолат чӣ хел кор мекунед? хеле мо дар ин ҳолат ҳама вақт омӯхта шудагӣ хеле намедонем ки дар гармӣ дамо чӣ намефаҳмем. шумо ки раиси маҳаллаи ин айвоҷ ҳастед, чӣ хел аст ҳарорати ҳаво то чанд дараҷа меравад? ин ҳанӯз аз 50 зиёд буд. имрӯз ҳозир то ҳозир 43 ҳастаем. баъдои соатҳои 12-1 мо зиёдтар мешавад. занҳо бештар дар корҳои саҳро банда, не? занҳо ҳама ба кори саҳроӣ, мардакҳо аз кор ҳама бо деҳқони маҷбур. дар замин бо вуҷуди гармо ки мардум кори саҳроро анҷом медиҳад. мардум мо ки одат кардагӣ аст намешавад. одат кардагӣ дуруст. чӣ зиндагӣ доранд дар ин гармо? душвор нест? не зиндагӣ соз. як хона 5 одам бошад, 3 нафар дар кори калхоз, як кас дар хона, як кас дар шаҳр.